меҳмони имрӯзаи барномаи гурдофарид Манижа Давлатова мебошад. Манижа духтараке мебошад, ки аз даврони хурдсолӣ ба варзиш шуғл пайдо намуда буду орзу мекард дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷумҳуриро муаррифӣ намояд. роҳи варзишии Манижа аз толори муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ рақами 8 оид ба батут ва акробатикаи варзишӣ оғоз ёфт. сабаби асосӣ ба варзиш машғул шуданаш қиблагоҳаш мебошад, зеро падараш худ мураббии ин намуди варзиш буда, ҳангоми ширкат намудан дар мусобиқаҳои гуногун Манижаро бо худ ҳамроҳ мебурд. ҳамин тавр шуълаи мери варзиш дар замири Манижаи хурдсол фурӯзон гардид. маҳз аз ҳамон лаҳза машқ барои Манижа ба як одати ҳаррӯза ва қисмати зиндагӣ табдил ёфт. падари ман дар муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 8 оид ба батут ва акробатикаи варзишӣ муаллим буд. ман он вақт 5 сола будам ва падарам маро ҳар рӯз ба талор бурда ман машқу тамрин мекардам. аввалин бор ман ба талор даромадам, он вақт барои ман душвор буд. вақте ки омадам ҳар рӯз ба талор омадан гирифтам, ин ба ман оҳиста оҳиста ин машқҳоро ман ёд гирифтам. ман худам аз соли 2007 мураббӣ кор мекунам дар муассисаи варзиши рақами 8. бори аввал Манижа 5 сола буд. ман хостам ки мақсад ба ҳамин намуди варзиши мо машғул шаваду як шавқу ҳавасш пайдо шавад. овардам, машқу тамрин кардам ва ба он маъқул шуд ин намуди варзиш. якумин бор вақте ба зал бурдам, камтарак эҳсосоташ дигар хел шуд, ки мақсад чӣ намуди варзиш аст. намерафт, майда буд. масад ҷаҳиш дар батут баланд мепаранд. баъд бори аввал бо дастша гирифта худам мақсад бори аввал паридак оста оста одат карду ба ҳамин намуди варзиш меҳр баст. аз ҳамун рӯзи аввал ки Манижа ҷамъаш мекард, тари сер ҳаракат, хело ҳам сер ҳаракат чолок буд, хело ҳам. баъд мо ҳам гирифтем, аз дуниё кор кардем, ки то ҳозир кор карда истодаем, тӯли 6-7 сол шуд. натиҷаҳош бисёр хеле хуб, бисёр хеле ҳам хуб натиҷаҳо шуд. солҳо гузаштанд. машқҳои пайваста, интизом ва дастгирии падар ҳамчун мураббӣ самар доданд. Манижа ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба акробатика ва батут шомил гардид ва нахустин имтиҳонҳои ҷиддии худро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ оғоз кард. аввалин муваффақияти бузург соли 2023 дар давлати Ӯзбекистон ба даст омад. дар ин мусобиқаи байналмилалӣ Манижа бо иҷрои барномаҳои душвор ва дақиқ тавонист аз миёни рақибони қавӣ ҷойи сеюмро соҳиб шавад. ин медал на танҳо барояш ғалаба, балки эътимод намудан ба қувваи хеш дониста шуд. ман аввал дар мусобиқаи шаҳрӣ ҷои аввалро ишғол намудам. баъд аз он дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ боз ҷои якумро ишғол намудам. дар соли 2023 ба ҷумҳурии Ӯзбекистон рафта, дар он ҷо ман ҷои сеюмро ишғол намудам. рақибони ман аз давлати Ӯзбекистон, Қазоқистон, Полша, Қирғизистон ва Озарбойҷон буд. онҳо аз ман хеле таҷрибаи зиёд доштанд. пеш аз Ӯзбекистон рафтан хеле тамринҳои ҷиддӣ дидам ва аз худ бовар доштам, ки ҷойҳои намоёнро ишғол мекунам. ҷаҳиш дар батут хеле одамон бисёр кор мекунанд, наметавонанд паридан. ба 1 сол ҳам кор кунанд, ба чунин ҳамин одам паридан наметавонад. лекин Манижа дар тӯли ҳамин 2-3 моҳ худашро тайёр карда буд. баъд мо аз дуниё гаштем, чолокиша дидем, хеле ҳам чолок ҳастем. завқ надоштам дар машқкунӣ, аммо хоҳарам хеле завқи зиёд дошт. барои ҳамин ман натавонистам. ман машқ мекунам то ҳол, аммо ченин элементҳои ӯ наметавонам.
ӯ бисёр бо мо муаллими дар толор кор мекард ва аз корҳояш мефаҳмид ки ӯ метавонад. дар соли 2024 роҳи ӯ ба мусобиқаи сатҳи баландтар дар ҷумҳурии мардумии Чин идома ёфт. дар он ҷо дар баробари варзишгарони кишварҳои гуногун Манижа боз як санҷиши ҷиддиро паси сар кард. бо вуҷуди фишори равонӣ ва масъулияти бузург ӯ бо иродаи қавӣ баромад намуда сазовори ҷои дуюм гардид. ин натиҷа номи ӯро дар рӯйхати варзишгарони умедбахш қарор дод. соли 2024 ман ба ҷумҳурии Чин рафта ҷои дуюмро ишғол намудам. мо 2 нафар ба ҷумҳурии Чин рафта ман ҷои дуюмро ишғол намудам. рақибони ман хеле пурқувват буданд, вале ман онҳоро бо тамринҳои худ онро гузоштам. Маниша Давлатова, Таджикистан. ҳама мусобиқаи калони мо дар шаҳри Гонконг буд. рафтем дар Гонконг ҷои дуюм гирифт. хело ҳам заҳмат сахт кашидем, лекин ба орзуш расид. омодаҳози мо дар толори худ мана таҷрибаҳои нав овардем. ҳамин таҷрибаҳо бисёр барои мо хеле хубанд. тӯли ҳамин соли 2026 мо натиҷаҳои хуб нишон медиҳем. маҳз шавқу ҳаваси зиёд ӯро талқин медиҳад, то дар ҷодаи варзиш муваффақ бошад ва варзишгари беҳтарин гардад. ӯ дилбохтаи касби хеш аст. Манижа бар он назар аст, ки баъди иштирок дар ҳар як мусобиқа таҷрибааш зиёдтар мегардад ва бо ҳамин васила музаффарият зери даст меояду рӯҳияш қавитар мегардад. имрӯз Манижа Давлатова яке аз беҳтарин варзишгарон аз намуди ҷаҳиш дар батут ва акробатика дар Тоҷикистон шинохта мешавад. дастовардҳои ӯ натиҷаи танҳо истеъдод нестанд, балки самари меҳнати пайваста, сабр ва тарбияи дуруст мебошанд. Манижа вақте ки соли аввал омад 5 сола ба 6 сола буд. баъд соли дуюм дигар Манижа ба касе ҷои аввалро намедиҳад. машқу тамринош нағз аст, чунки машқу тамринои нағз дорад. ӯ тавонист ки дар сатҳи ҷумҳуриявӣ аз ҳамин намуди варзиш беҳтарин варзишгар шавад ва ҷоҳои намоёнро доимо мегирад. аз ӯ бисёртар дар ӯ зал машқ кардам, аммо ӯ аз ман бисёртар ҷойҳо гирифтааст ва ӯ бисёртар элементҳоро ба ман ёд додааст. ман интизор надоштам ки ӯ хела инқадар шогирди пешқадам ва фаъол шавад. бо таҷриба ва боварии бештар Манижа имсол бори дигар дар мусобиқаи байналмилалӣ дар давлати Ӯзбекистон ширкат варзид. ин навбат рақобат шадидтар буд. гарчанде ӯ натавонист ба ҷои намоён даст ёбад, аммо баромади ӯ нишон дод, ки мағлубият низ қисми роҳи муваффақият аст, зеро ҳар мусобиқа барои варзишгар дарси нав ва қадаме ба пеш мебошад. ин гулдухтар дар баробари пайваста тамрин намудан ҳамчунин кӯшиш менамояд, то аз тарзу усулҳои хоси варзишгарони муваффақи хориҷ нозукиҳои ин риштаи варзишро омӯзаду барои баромади ояндааш аз онҳо истифода намояд. соли 2025 охирин мусобиқаи ман дар ҷумҳурии Ӯзбекистон буд ва рақибони ман аз ман таҷрибаи бештар доштанд ва ман онҳоро шикаст дода натавонистам. дар шаҳри Ӯзбекистон будем ки ҷои чорум гирифтем. як бор рафтан чорум гирифтем. хеле ҳам ғамгин шуд, лекин худаш ба даст гирифта худаш боз ҳам кораша давом дод. ана ҳамин хелеаш 2025 сол як бор рафтем Ӯзбекистон. баъд аз он мо таҷрибат надоштем. таҷрибат ки омад пайдо шуд таҷрибат, мо
баромади худро нақсар хубтар кардем. طولی 7 سال می شود که در این تالار مشق و تمرین می نمایم. ما با همراهی منیژه در مسابقه آسیا رفته برآمد کردیم. جفت مردانه و زنانه ما می خواهیم در چمپیونات آسیا می خواهیم جای اول را اشغال نماییم. تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو میکنم شکرانه از آزار و از آزاری تو از تو من ثروت نمیخواهم وطن هستی بس است با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. дар баробари варзиш манижа хонандаи синфи ҳафтуми гимназияи рақами 74 шаҳри Душанбе аст. омӯзгоронаш таъкид мекунанд, ки ӯ дар дарсҳо низ фаъол буда барои донишомӯзон намуна мебошад. ӯ исбот мекунад, ки илм ва варзиш метавонанд паҳлӯ ба паҳлӯ рушд ёбанд. орзуи манижа равшан аст. роҳ ёфтан ба олимпиада ва ба даст овардани унвони чемпионӣ мебошад. машғул шудан ба варзиш ба манижа матонат, далерӣ, устуворӣ ва меҳнатдӯстиро меомӯзонад. ما با دولت و منیژه از صنف یکمین تا حال تا صنف هفتمی در یک صنف میخوانیم. او در درس دختری فعال و دختر بهترین است و بسیارتر از فن زبان مادری، زبان تاجیکی و ادبیات فعال است. در برابر خواندن با ورزش مشغول است و میدانم که بسیارتر در سمت ورزش بسیار شوق و هوس دارد. ما هم سبقان آرزو داریم که در منیژه دولت و در آینده استاد ورزش و پرچمبرداری و جمهوری تاجیکستان در تمام جهان شناخته شود. خواننده مؤسسه ما دولت و منیژه در برابر دستاوردهای ورزشی همچنین او با درس‌ها نیز فعال است. پیوسته به درس‌ها با آمادگی جدی می‌آید. دختری خیلی هم مهربان هم فعال است. بیشتر به فن‌های گومانیتری و هم دقیق هم مایل و رغبت زیاد دارد. از جمله به فن‌های زبان و ادبیات و تاریخ، جغرافیا شوق و رغبت زیاد دارد. ما کلکتیو گیمنازیای رقم 74 ناحیه فردوسی شهر دوشنبه آرزو داریم که منیژه دولت و یکی از چهره‌های شناخته در سمت ورزش می شود و نامبرداری هم تاجیکستان عزیز و آسیای مرکزی می گردد. سرآغاز پیراهه گرچنده که مشکلی میکشید، اما بهر رسیدن به آرزوهای خویش پیوسته کوشش به خرج میدهد. ما نیز به منیژه در فعالیت ورزشیش کامیابی‌های نو و نو را تمنا داریم.